А бача, бо чӣ кор кардӣ? Э бача, 10 бора занг мезан, як бора қалам телефон тавар до. Э, ту доим проблема, бо чӣ кор кардӣ? Имрӯз бозор рафта будам, бозор рафтум, камтар харид мекунем, ягон футболка, ягон чиз мехарам. Омам, нами ду кас дада мирам, нахуй рост истодагиян, вообще ус намек меяка бера бе бизгарем, меяка бера бе бизгарем. Нахули песонде сай мара гап намезана, басини мара қаақош адохтай. Дигаи қаяқачиён разбор кам нашидам, қали я мушти шазам ку ғалтид, я мушти дигаи шазам ғалтид, ҳардуш ғалтидан. Дошташа рафте сабдам, ки як қафом як кас дига сир кард. Э, дигам қой гирехтам, қариб ним соат сирм кард. Он нами тай дома сирм кард, хайрият гумум кард, дига наёфтакам. Баъд нафаҳмидӣ, ки кӣ будай? Баъд фаҳмидамош, ки кӣ будай. Кӣ будай баъд? Соҳиби манекено.